дидори дастаҳои Сипар ва Амонатбанк дар даври ҳаштуми Суперлигаи Тоҷикистон оид ба футзал дар қасри варзиши шаҳри Хуҷанд доир шуда, бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи мизбонон ба анҷом расид. ҳисобро Парвез Раҳматов дар дақиқаи даҳуми дидор боз кард. Раҳматов бо усули бисёр зебо бо пушти пой тӯбро дохили дарвоза намуд. пас аз ин Умед Кӯзиев таносубро баробар сохт. дар нимаи дуюм Эдуардо Агналдо ҳолати мусоидро самаранок истифода намуда бартарии тимашро таъмин сохт. Парвез Раҳматов бо маҳорати олӣ муаллифи гол шуда ба номаш дублро сабт кард. бо ҳамин тартиб Сипар силсилаи пирӯзиҳои худро идома дода садрнишини мутлақи ҷадвал боқӣ монд. ёдовар мешавем ки имсол дар мусобиқаи мазкур дастаҳои Истиқлол Равшан, клуби варзишии Марказ Артиш, Амонатбонк, Сомониён ва аз вилояти Сух танҳо дастаи Сипари Тавҳидбонк иштирок доранд.